9 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бӯстон филиали агентии амнияти химиявӣ биологӣ радиатсионӣ ва ядроии академияи миллии илмҳои тоҷикистонро дар вилояти суғд расман ифтитоҳ бахшиданд. ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки филиали агентии амнияти химиявӣ биологӣ радиатсионӣ ва ядроии академияи миллии илмҳои тоҷикистон дар вилояти суғд моҳи августи соли 2004 бо қарори риёсати академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъсис дода шудааст. филиали агентӣ аз маъмурият сектори илми таҳқиқотӣ ва хизматрасониҳои техникӣ бахши иҷозатномадиҳӣ санҷиш ва вокуниш ба садамаҳои химиявӣ биологӣ радиатсионӣ ва ядроӣ иборат аст. бинои нави филиали агентӣ дар шаҳри бӯстони вилояти суғд бо мақсади амалӣ намудани ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба эълон намудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва консепсияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба безараргардонӣ ва солимгардонии маҳфузгоҳҳои партовҳои коркарди маъдани уран барои солҳои 2014-2024 бунёд карда шудааст. бинои нави филиали агентӣ аз 3 ошёна таххона 2 ошёнаи болоӣ дар масоҳати қитъаи замини 607 метри мураббаъ иборат буда аз ҷониби муҳандис бинокорони шӯъбаи сохтмони асосии академияи миллии илмҳои тоҷикистон сохта шудааст. сохтмони бинои филиали агентӣ моҳи майи соли 2021 оғоз ва моҳи июни соли 2022 анҷом ёфтааст. дар ошёнаи якуми бино ҳуҷраҳои кории кормандон қабулгоҳ барои шаҳрвандон, ҳуҷраҳои кории секторҳои филиали агентӣ, бахши илми таҳқиқотӣ ва хизматрасониҳои техникӣ, сектори иҷозатномадиҳӣ, санҷиш ва вокуниш ба садамаҳои химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроӣ толори маҷлисгоҳ ҷойгир карда шуданд. дар ошёнаи дуюми бино як толори барҳавои замонавӣ барои 40 ҷойи нишаст ва 2 ҳуҷраи махсус мавҷуд буда барои фаъолияти маркази матбуот ва маркази омӯзишӣ пешбинӣ гардидааст. дар таххона озмоишгоҳҳо ҷойгир карда шуда дорои 4 ҳуҷраи корӣ мебошанд. озмоишгоҳҳои радиохимия ва спектрометрия бо таҷҳизоти муосири ченкунии фони радиатсионӣ, дозаи радиатсионӣ ва гузарондани таҳлилҳо, корҳои илмии таҳқиқотӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. маблағи умумӣ сарф гардида бо дар назардошти таъмини таҷҳизоти озмоишгоҳӣ ки ҳамчун кӯмак дар шакли грантҳои байналмилалӣ дастрас гардидан 6 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар назар аст ки то охири соли 2022 боз ба маблағи 4 миллион сомонӣ таҷҳизоти озмоишгоҳӣ тавассути грантҳои байналмилалӣ ворид карда шавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо бинои навбунёди филиали агентӣ шароитҳои кории фароҳамовардашуда шинос шуда таъкид доштанд ки ин ниҳоди академияи миллии илмҳои тоҷикистон ҳамчун мақоми танзимгари давлатӣ дар соҳаи таъмини бехатарии ядроӣ, радиатсионӣ ва ҳамоҳангсози амнияти химиявӣ ва биологӣ нақши муҳим дорад. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти академияи миллии илмҳои тоҷикистон масъулини дигар идораҳои марбута супориш доданд ки тадбирҳои аввалин дараҷаро ҷиҳати таъмини амнияти химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроӣ тибқи муқаррароти қонунгузории миллӣ, талаботи байналмилалӣ ва тавсияҳои агентии байналмилалии нерӯи атомӣ МАГАТЭ ҷорӣ ва амалӣ намоянд. филиали агентӣ дар вилояти суғд соли 2004 таъсис дода шуд. соли 2004 бо мақсади он ки мониторинги радиатсионии вилояти суғдро ба танзим даромада, инчунин ба шӯъбаи иҷозатномадиҳӣ ва санҷиши агентӣ кӯмак расонад. дар ҳудуди вилояти суғди ҷумҳурии тоҷикистон дар зимни давраи шӯравӣ истихроҷи маъдани уран татбиқ карда мешуд. аз ҳамин хотир бо назардошти он ки технологияе ки солҳои 40 истифода бурда мешуданд хело ҳам технологияи содда буданд. аз ҳамин хотир дар ҳамон таркиби маводҳои коркардшуда партовҳои радиоактив боқӣ мемонданд ва ин партовҳои боқӣ мондашуда дар ҳудуди зиёда аз 180 гектар дар зиёда аз 10 маҳфузгоҳ ҷойгир карда шуданд ва миқдори умумии онҳо аз 55 миллион тоннаро ташкил медиҳанд. аз ҳамин хотир бо мақсади мониторинги доимии ҳамин партовҳои радиоактив, бо мақсади пеш бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ бо аҳолие ки дар гирди ҳамин партовгоҳҳо зиндагӣ мекунанд, филиал фаъолияти худро оғоз намуд. дар маркази омӯзишӣ ва маркази матбуоти филиали агентӣ давраҳои омӯзишӣ ба кормандони муассисаҳои тиббӣ, кормандони корхонаҳои саноатӣ ки дар фаъолияти корӣ аз манбаъҳои афкаришоти ионофар истифода менамоянд
ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар самти пешгирии муомилоти ғайриқонунии маводи ядроӣ ва радиоактивӣ, пешгирии терроризм бо истифода аз силоҳи қатли ом гузаронда мешаванд. мақсад аз таъсиси маркази мазкур баланд бардоштани маълумотнокии мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи кишвар оид ба пешгирии терроризм бо истифода аз силоҳи қатли ом, инчунин давраҳои омӯзишӣ барои кормандони соҳаи тандурустӣ ва саноат низ гузаронда мешаванд дар он муассисаҳое ки дар фаъолияти худ маводҳои ядроӣ ва радиоактив истифода мебаранд. бо бунёди бинои нави филиали агентии амнияти химиявӣ, биологӣ, радиатсионӣ ва ядроии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар вилояти Суғд барои фаъолияти илмӣ таҳқиқотӣ, хизматрасониҳои техникӣ, иҷозатномадиҳӣ, санҷиш ва вокуниш ба садамаҳои химиявӣ, биологӣ ва радиатсионию ядроӣ, ченкунии фони радиатсионӣ, дозаи радиатсионии манбаъҳои радиоактивӣ, дастгоҳҳои рентгенӣ, муайян намудани моддаҳои радиоактивӣ дар намунаҳои об, ҳаво, хок, масъолаи сохтмонӣ, маҳсулоти хӯрока, партовҳои радиоактивӣ, риояи талаботи бехатарии радиатсионӣ зимни гузарондани корҳои солимгардонӣ ва безараргардонии маҳфузгоҳҳои партовҳои майдони урани собиқ саноати коркарди ин соҳа ва бохабар кардану пешниҳоди ахборот ба аҳолӣ аз рафти корҳои безараргардонӣ дар маҳфузгоҳҳои партовҳои радиоактивӣ имконияту шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудаанд. ҳамчунин дар филиали агентӣ озмоишгоҳҳои сайёр таъсис дода шудаанд ки бо мошинҳои махсус барои интиқоли маводу партовҳои радиоактивӣ ва муайян намудани гардиши ғайриқонунии маводи радиоактивӣ муҷаҳҳаз мебошанд. бинои мазкур бо дар назардошти талаботи бехатарӣ ва стандартҳои байналмилалии муҳофизатӣ бо истифода аз масолиҳи хушсифати ватанӣ сохта шудааст. мутобиқи муқаррароти қонунгузории миллӣ ва тавсияҳои агентии байналмилалии нерӯи атомӣ МАГАТЕ, бино бо низоми муҳофизати ҷисмии манбаъҳои афканишоти ионофар аз ҷумла назорати системаи воридшавӣ ба бино ва озмоишгоҳ тавассути чипҳо, камераҳои назоратӣ ва дигар таҷҳизоти замонавии назоратӣ таҷҳизонида шудааст. дар филиали агентӣ 20 нафар кормандон аз ҷумла докторон ва номзадҳои илм фаъолият менамоянд. қисмати асосии кормандонро ҷавонон ташкил медиҳанд ки дар марказҳои бонуфузи илмии мамлакатҳои пешрафта таҳсил ва аз таҷрибаомӯзӣ гузаштаанд. корҳои илмӣ тадқиқотӣ дар якчанд самтҳо гузаронда шуда истодаанд. аз он ҷумла гузарондани мониторинги радиатсионии муҳити зисти минтақаҳои вилояти Суғд, махсусан он ҷойҳое ки партовгоҳҳои радиоактивӣ ҷойгир шудаанд, омӯзиши мигратсияи онҳо тавассути ҳаво, хок ва об омӯхта шуда истодааст. инчунин тозакунии обҳои чоҳӣ ва техникие ки дар онҳо уран ва дигар маводҳои радиоактивӣ мавҷуд ҳастанд бурда шуда истодаанд. бояд гуфт ки филиали агентӣ дар танзими давлатӣ дар соҳаи таъмини бехатарии ядроӣ, радиатсионӣ ва ҳамоҳанг сохтани кор дар самти амнияти химиявӣ ва биологӣ дар вилояти Суғд нақши муҳим дорад.